салом, як хабар. Либоси бегона маълум шуд. Сатру ҳиҷоб, абаяҳои дароз, ҷинсҳои дарида, либоси хеле кӯтоҳ ва нимӯрён аз навъи либосҳое мебошанд, ки ба фарҳанги миллии тоҷикона бегонанд ва қонуни нави танзим пӯшидани онҳоро манъ кард. Дар ин бора Муҷибахон Ҷавҳарӣ, вакили парлумон ба Азия Плюс хабар дода гуфт, пӯшидани ин либосҳо ба хотири пешгирӣ аз таъсири фарҳанги бегона манъ шудааст. Вакили парлумон гуфт, занони тоҷик метавонанд рӯймол бо услуби тоҷикӣ банданд, яъне аз паси сар ва пушти гӯшҳо. Дар мавриди занони калонсол бошад, онҳо метавонанд рӯймоли равшани зебо бубанданд, ки одатан як гӯшаи он ба паҳлӯ гузошта мешавад. Пардифен Kids давои босамар барои фарзанди шумо. Бо Пардифен Kids аз ширкати Вегафарм фарзанди шумо дурастаб аз дунёи кӯдакӣ лаззат мебарад. Хабару маълумоти бештарро дар телеграм канали Азия Плюс мутолиат кунед.